Талабони азиз, бо шумо Ғафуров Алиакбар ҳастам. Мавзӯи имрӯзаи мо динамика. Аммо пеш аз динамикаро оғоз кардан мо каме маълумот медиҳем дар бораи механика. Механика чӣ буд? Физика дар умум панҷ қисмат дошт ва аввалин қисмати он ба ҳисоб мерафт механика, ки механика боз се қисмати дигар дар умум дошт. Механика чанд қисмат дошт? Се қисмат. Қисматҳои механика. Механика кадом қисматҳоро доро буд? Якум, кинематика, дуюм, динамика ва сеюм, статика. Чанд қисмат? Се қисмат: кинематика, динамика ва статика. Мо кинематикаро омӯхтем. Кинематика чиро меомӯхт? Намуди ҳаракатро. Динамика, нигоҳ кунед, кинематика намуди ҳаракат, динамика меомӯхт сабаби ҳаракат. Яъне ки мавзӯи имрӯзаи мо динамика ва мо чиро меомӯзем? Сабаби ҳаракатро, ки сабаби ҳаракат чӣ ба ҳисоб меравад. Нигоҳ кунед, динамика меомӯзад сабаби ҳаракат ва статика меомӯзад ҳолати мувозинатӣ ё ҳолати оромии ҷисмҳоро меомӯзад. Чиро меомӯхтааст? Ҳолати мувозинатӣ ё ҳолати оромии ҷисмҳоро меомӯзад. Ва оғоз мекунем аз динамика. Динамика чист? Динамика дуюмии қисмати механика буда, сабаби ҳаракатро меомӯзад. Динамика чист? Динамика як қисмати механика буда, сабаби ҳаракатро меомӯзад. Сабаби ҳаракат, яъне ки аз ҳама калимаи муҳими динамика ин чи аст? Сабаби ҳаракат. Чӣ сабаби ҳаракат шуда метавонад? Ва динамика аз калимаи юнонии динамис гирифта шуда, маънояш чӣ мебошад? Қувва. Яъне сабаби ҳаракат чӣ аст? Қувва. Нигоҳ кунед, гуфтем, ки динамика чист? Динамика як қисмати механика буда, сабаби ҳаракатро меомӯзад. Сабаби ҳаракат ва сабаби ҳаракат ба ҳисоб меравад чӣ? Ба ҳисоб меравад қувва. Яъне динамика аз калимаи юнонии динамис гирифта шуда, маънояш чӣ мебошад? Қувва. А қувва чист? Қувва, нигоҳ кунед, қувва чист? Қувва ченаки миқдории таъсири мутақобилаи байни ҷисмҳост. Каме ҷумлаи нофаҳмо, аммо таҳлил мекунам. Нигоҳ кунед, қувва ченаки миқдории таъсири мутақобилаи байни ҷисмҳо, яъне ки ба воситаи қувва ду ҷисм ба якдигар таъсири мутақобила мекунанд. Мисол, ман ба ручка қувва таъсир мекунам, ручка ҷои худро иваз мекунад, ё ман ба парта қувва таъсир мекунам, парта ҷои худро чӣ кор мекунад? Иваз мекунад. Яъне қувва сабаби чӣ шуд? Ҳаракат шуд. Яъне ки ман ба воситаи қувва тавонистам, ки ба ҷисм таъсир кунам. Яъне ченаки чӣ буд? Ченаки таъсири мутақобила таъсир кунам ва ҷисм чӣ кор кунад? Ҳаракат кунад. Дар давом, асоси динамикаро қонунҳои Исаак Ньютон ташкил медиҳад. Аммо пеш аз он ки мо қонунҳои Исаак Ньютонро гап занем, биёед, аввал дар бораи Исаак Ньютон маълумот диҳем. Исаак Ньютон кист? Исаак Ньютон яке аз физикҳои бузургтарин ба ҳисоб меравад, ки 4 январи соли 1642 дар Англия таваллуд шудааст. Ва Исаак Ньютон ғайр аз он ки дар соҳаи физика кашфиётҳо кардааст, боз дар дигар соҳаҳо ҳам кор кардааст. Биёед, кашфиётҳои Исаак Ньютонро дона ба дона меомӯзем, ки Исаак Ньютон кадом кашфиётҳоро кардааст. Кашфиётҳои Исаак Ньютон. Аввалин чизе, ки мо дар кинематика хонда будем, кадом кашфиёти Исаак Ньютон буд? Афтиши озод ба таври таҷрибавӣ. Агар дар хотир дошта бошед, афтиши озод ба таври назариявӣ Галилео Галилей буд, ба таври таҷрибавӣ ки буд? Исаак Ньютон. Яъне ки аввалин кашфиёти ӯ таҷрибаи афтиши озод, афтиши озодро таҷриба кард. Дуюм кашфиёт: Исаак Ньютон муайян кардааст, ки сайёраҳо дар гирди офтоб давр мезананд. Яъне ки ҳаракати сайёраҳоро дар гирди офтоб аввалин маротиба ки муайян кардааст? Исаак Ньютон. Сеюм чизе, ки ӯ кашф кардааст, дисперсияи рӯшноӣ. Дисперсияи рӯшноӣ чист? Дисперсияи рӯшноӣ ин кашфиёти Исаак Ньютон дар соҳаи оптика мебошад. Оптика чоруми қисмати физика буд. Дар соҳаи оптика Исаак Ньютон кашф кардааст чиро? Дисперсияи рӯшноиро. Дисперсияи рӯшноӣ чист? Дисперсияи рӯшноӣ: вақте ки рӯшноӣ меояд, ба рангҳо ҷудо мешавад, ин ҳодисаро меноманд дисперсия, ки инро шумо дар куҷо мушоҳида карда метавонед? Дар пайдо шудани тиру камон. Яъне тиру камон, вақте ки рӯшноӣ меояд, ба ҳафт ранг ҷудо мешавад. Вақте ки рӯшноӣ ба ҳафт ранг ҷудо шуд, ин ҳодисаро чӣ меноманд? Дисперсияи рӯшноӣ, ки инро мо дар соҳа, дар қисмати оптика боз меомӯзем. Ва баъди ин боз кашфиёт дорад. Кадом кашфиёт? Дар аз ҳама кашфиёти муҳими Исаак Ньютон ин ҷозибаи умумиҷаҳонӣ аст. Ҷозибаи чӣ? Умумиҷаҳонӣ. Яъне ки шумо ин ҷумларо фаҳмидаед, ки марде дар таги дарахте буд ва аз дарахти себ ба сари ӯ себ афтод ва ӯ хест ва ба фикр фурӯ рафт, ки чаро себ маҳз ба замин афтод. Ва ин савол сабаб шуд, ки Исаак Ньютон чиро кашф кунад? Ҷозибаи умумиҷаҳониро. Яъне ки ҳамон марде, ки дар таги дарахт нишаста буд, ин ки буд? Исаак Ньютон буд. Ғайр аз ин, дар соҳаи математика кашфиёт кардааст. Дар соҳаи оптика гуфтем, дисперсияи рӯшноӣ. Ва боз чӣ? Дар соҳаи математика кашф кардааст интеграл ва дифференсиалро. Ин ҳам кашфиёте ки аст? Кашфиёти Исаак Ньютон. Ва аз ҳама чизи муҳим дар динамика се қонун. Чанд қонун? Се қонуни. Динамикаро кашф кардааст, ки асоси динамикаро ҳамин се қонуни Исаак Нютон ташкил медиҳад. Ва боз ғайр аз ин, суръатҳои рӯшноӣ, суръати якуми рӯшноӣ ва суръати дуюми рӯшноиро, суръати якуми кайҳонӣ ва суръати дуюми кайҳониро кашф кардааст, ки ба 7,9 ва 11,2 километр дар як сония чи аст? Баробар аст. Ин буд кашфиётҳое, ки кашфиётҳои Исаак Нютон, ҳафт кашфиёт: таҷрибаи афтиши озод, ҳаракати сайёраҳо дар гирди офтоб, дисперсияи рӯшноӣ, ҷозибаи умумиҷаҳонӣ, интеграл, дифференсиал, се қонун ва ду суръати кайҳонӣ, ки ба 7,9 ва 11,2 километр дар як сония чӣ баробар аст. Ин буд маълумот дар бораи ки Исаак Нютон. Мо гуфтем, ки дар соҳаи динамика, яъне дар қисмати динамика асос чӣ кор кардааст? Се қонун кашф кардааст. Чӣ кашф кардааст? Се қонун. Биёед, қонунҳои Исаак Нютонро омӯзем. Нигоҳ кунед, қонунҳои Исаак Нютон. Исаак Нютон дар умум се қонун дорад. Якум қонуни ӯ инерсия. Якум қонун чӣ будааст? Инерсия. Дуюм қонун қувваи кашиш ва сеюм қонун таъсир, акси таъсир. Яъне ки Исаак Нютон дар соҳаи динамика се қонун дорад. Якум чӣ? Инерсия. Дуюм қувваи кашиш ва сеюм чӣ? Таъсир, акси таъсир. Ҳозир мо ҳар як қонуни ӯро дар алоҳидагӣ чӣ меомӯзем. Қонуни якум гуфтем инерсия. Инерсия чист? Инерсия ин нигаҳдории ҳолати оромӣ ё ҳаракати ҷисм аст. Нигаҳдории чӣ? Ҳолати оромӣ ё ҳаракати ҷисм. Мо имрӯз меомӯзем, ки чӣ тарз ҷисм метавонад ҳолати оромиашро ё ҳаракати худашро доимӣ нигоҳ дорад, яъне ки ҳаракат кардан гирад, доимӣ аз ҳаракаташ боз намонад. Чӣ тарз, инро имрӯз меомӯзем. Дуюм қонун гуфтем чӣ? Қувваи кашиш. Яъне ки суммаи, нигоҳ кунед, қувваи кашиш чист? Суммаи қувваҳо ба ма баробар аст. Яъне ки якчанд қувваро мо ҷамъ мекунем. Суммаи қувваҳо, кадом қувваҳоро мо имрӯз меомӯзем. Суммаи қувваҳо ба чӣ баробар аст? Ба м зарби а, яъне ки ба масса ва шитоб баробар аст. Ва сеюм қонун ин таъсири акси таъсир, яъне ки чӣ қадаре ки мо ба як ҷисм таъсир кунем, ҳамон қадар акси таъсир мегирем. Яъне ки таъсир, акси чӣ? Таъсир. Ин буд се қонуне, ки се қонуни Исаак Нютон, ки имрӯз мавзӯи асосии мо ҳамин се қонун мебошад. Дар давом қонуни якум. Қонуни якум мо гуфтем чи? Инерсия. Қонуни якум чи? Инерсия. Инерсия ё шасти ҳаракат. Инерсия ё чи? Шасти ҳаракат. Инерсияро ба таври назариявӣ, ба таври чи? Назариявӣ гуфтааст Галилео Галилей. Ба таври назариявӣ гуфтааст Галилео Галилей. Баъдан Исаак Нютон ин назарияро дар худ қонун кард, яъне қонуни инерсия. Инерсия чист? Инерсия мегӯяд, ки агар ба ҷисми ором ё ба ҷисми дар ҳаракати ростхатаи мунтазам буда қувваҳои ғайрӣ таъсир накунанд, ҷисм ҳолати оромӣ ё ҳаракати ростхатаи мунтазами худро нигоҳ медорад. Нигоҳ кунед, гуфтем ки чӣ? Агар ба ҷисми ором ё ба ҷисми дар ҳаракати ростхатаи мунтазам буда қувваҳои ғайрӣ таъсир накунанд, қувваҳои ғайрӣ таъсир накунанд, ҷисм чӣ кор мекунад? Ҳолати оромиашро ё ҳаракати ростхатаи мунтазами худро доимӣ нигоҳ медорад. Чӣ тарз? Нигоҳ кунед, як китобе, ки дар болои парта ҷойгир аст, мо агар ба ҳамин китоб ягон қувваро таъсир накунем, китоб то охир ҳамин хел ором чӣ меистад. Ва ғайр аз ин, ман як тӯбро мегирам, тӯбро мезанам. Тӯб рафта, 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 рафта чӣ мешавад? Ором шуда меистад. Чаро ором шуд? Аввалин савол ин аст, ки тӯб чаро ором шуд? Сабаби оромии тӯб ин қувваи ҷозиба, қувваи вазнинӣ, қувваи соиш, яъне ки қувваҳое, ки ба тӯб таъсир мерасонанд, сабаби оромии ӯ гаштанд, яъне ки ҳаракати ӯро дар оҳиста оҳиста кам карданд ва дар охир ӯ чӣ шуд? Ором шуд. Биёед, як кор мекунем. Биёед, ҳамин қувваҳое, ки ба тӯб таъсир расонданд ва тӯбро ором карданд, ҳамин қувваҳоро мегирем. Қувваро чӣ кор кардем? Гирифтем. Ягон қувва нест. Тӯбро аз сари нав мезанам. Тӯбро задам, тӯб оҳиста оҳиста рафт, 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 боз меистад? Не. Чаро боз намеистад? Чунки чизи боз меистодаро, чизи боз мекардаро мо гирифтем. Яъне қувваҳо ӯро, ҳаракати ӯро боз медошт. Мо қувваҳоро чӣ кор кардем? Аз байн гирифтем ва ҳаракати худро доимӣ, ҳамон хеле мунтазам чӣ кор мекунад? Нигоҳ медорад. Ҳамин инерсия аст. Инерсия чӣ будааст? Агар ба ҷисми ором, яъне ки ба ягон китоб ё ягон ҷисме, ки ягон қувваи ғайрӣ таъсир накунад. Қувваи ғайрӣ гуфта чиро дар назар дорем? Қувваи ҷозиба, қувваи вазнинӣ, қувваи соиш ва ғайраҳоро. Агар ягон қувва таъсир накунад, ҷисм чӣ кор мекунад? Ҳолати оромиашро нигоҳ медорад ё ҳаракати ростхатаи мунтазами худро доимӣ чӣ нигоҳ медорад. Ин буд қонуне, ки якуми Нютон, инерсия, ки инро ба таври назариявӣ гуфтааст Галилео Галилей ва қонун кардааст, ки Исаак Нютон. Фаҳмо шуд? Дар давом, қонуни дуюм. Қонуни дуюм чӣ мегӯяд? Мегӯяд, суммаи қувваҳо ба ма баробар аст. Суммаи қувваҳо ба чӣ баробар аст? Ба ма. Формаи қонуни дуюм: f баробари m зарби a. Чаро суммаи қувваҳо мегӯянд? Нигоҳ кунед, кадом қувваҳоро дар назар доранд. Суммаи қувваҳо гуфта, қувваи ҷозиба, қувваи вазнинӣ, вазни ҷисм ва боз қувваҳое, ки ба ҷисм таъсир мекунанд, ҳамаи онро дар якҷоягӣ мегӯянд қувваи кашиш. Чӣ мегӯянд? Қувваи кашиш. Яъне ки қонуни дуюми Нютон аслан қувваи кашиш ном дорад. Мо кадом тарафе ки ҳаракат мекунем, ҳамон тараф самти қувваи кашиши мо аст. Яъне ки ҳамаи қувваҳои мо ҷамъ шуда самти моро муайян мекунанд. Ҳамон самти моро дар якҷоягӣ ҳамаи қувваҳоро чӣ мегӯянд? Қувваи кашиш мегӯянд. Аз қувваи кашиш мо шитобро мебарорем. Вақте ки шитобро барорем, чӣ мешавад? F тақсими чӣ? M. Нигоҳ кунед, қувваи қонуни дуюми Нютон чӣ мегӯяд? Мегӯяд, ки шитобе, ки ҷисм ба он соҳиб аст, шитобе, ки ҷисм ба он соҳиб аст, ба ҳосили ҷамъи қувваҳо мутаносиби роста буда, ба массаи худи ҷисм мутаносиби чи аст? Чапа. Нигоҳ кунед, шитобе, ки ҷисм ба он соҳиб аст, ба ҳосили ҷамъи қувваҳо мутаносиби роста буда. Дар ин ҷо қувваи кашиш аст, аммо чаро мо ҳосили ҷамъи қувваҳо гуфтем? Чунки қувваи кашишро чӣ ҳосил мекунад? Якчанд қувва. Якчанд қуввае, ки ҳамаи онҳо ҷамъ мешаванд, чиро ҳосил мекунанд? Қувваи кашишро. Шитобе, ки ҷисм ба он соҳиб аст, ба ҳосили ҷамъи қувваҳо мутаносиби роста буда, ба массаи худи ҷисм мутаносиби чӣ хеле аст? Мутаносиби чапа. Ин аст қонуни дуюми Нютон. Нигоҳ кунед, қонуни дуюми Нютонро чӣ гуфтем? Гуфтем, ки f, қонуни дуюми Нютон, нигоҳ кунед, f баробари m зарби a. Аз ин ҷо чиро ёфтаем? A баробари f тақсими m. Шитобе, ки ҷисм ба он соҳиб аст, ба ҳосили ҷамъи қувваҳо мутаносиби роста буда, ба массаи худи ҷисм мутаносиби чапа аст. Яъне ки шитобе, ки ҷисм дорост, ба ҳосили ҷамъи қувваҳо мутаносиби роста аст. Кадом қувваҳо гуфтем? Қувваи ҷозиба, қувваи вазнинӣ ва ғайраҳо. Ва ба массаи худи ҷисм мутаносиби чи аст? Чапа. Яъне ки чӣ қадар массаи мо кам бошад, ҳамон қадар метавонем шитоби зиёд гирем. Мисоли оддӣ: мо як одами хароб ва як одами фарбеҳтар, яъне ки массаи зиёд доштаро барбабар мемонем ва ба онҳо мегӯем, ки бидаванд. Кадоме аз онҳо метавонанд тезтар даванд? Ҳамоне, ки массаашон чи аст? Кам аст. Дар ҳолати масса кам шудан, шитоби мо чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Яъне ки шитоб бо масса мутаносиби чапа буда, бо қувваҳо, бо суммаи қувваҳо мутаносиби чӣ хеле аст? Роста. Кадом қувваҳо гуфтем? Якчанд қувва: қувваи чӣ? Вазнинӣ, қувваи реаксияи такягоҳ ва ҳамаи қувваҳое, ки ба ҳамин ҷисм таъсир мекунад. Ҳамаи қувваҳои онро ҷамъ мекунем, қувваи кашиширо чӣ ҳосил мекунад. Ин буд қонуни чӣ? Дуюми Нютон. Ва дар давом дорем қонуни сеюми Нютон. Қонуни сеюм чист? Нигоҳ кунед, пеш аз қонуни сеюмро гуфтан, мо каме маълумот медиҳем дар бораи қувва. Дар бораи чӣ? Қувва. Қувва чист? Гуфтем, ки қувва ҳамин қуввае, ки ба ҷисм таъсир мекунад, новобаста аз чӣ? Новобаста аз табиаташ, ба чӣ баробар аст? Ба m зарби a баробар аст. Яъне ки f баробари ma. Новобаста аз табиаташ ба чӣ баробар аст? Ба f, ба ma. Нигоҳ кунед, f баробари ma. Ва қувва дорад чӣ? Дорад ишора, дорад воҳид, дорад асбобе, ки онро чен мекунад, яъне эталон. Якум чизе, ки мо мехоҳем гӯем, ишораи қувва. Ишораи қувва f калон. F чи аст? Ишораи қувва. Дуюм, воҳиди қувва. Воҳиди қувва аз рӯи олим Нютон монда шудааст. Воҳидаш чӣ ба ҳисоб меравад? Нютон. Ва сеюм, асбобе, ки қувваро чен мекунад. Нигоҳ кунед, асбобе, ки қувваро чен мекунад, яъне эталони қувва ба ҳисоб меравад чӣ? Динамометр. Динамометр. Асбобе, ки қувваро чен мекунад, чӣ ном дорад? Динамометр. Мо шакли динамометрро мебинем. Ина якум шакли динамометр, яъне ки қувваи дастро месанҷад. Ва боз ина динамометр, ки мо метавонем ягон борро ба ин ҷояш овезон кунем ва бинем, ки чӣ қадар қувва дорад. Ин буд маълумот дар бораи чӣ? Қувва. Яъне ки қувва ишорааш f, воҳидаш нютон, шакли кӯтоҳ карда шуда n ва асбобаш чӣ? Динамометр. Асбобе, ки қувваро чен мекунад, чӣ ном дорад? Динамометр. Баъз як чизро дар хотир гиред: асбобе, ки қувваро чен мекунад, динамометр, новобаста аз кадом намуди қувва буданаш, яъне чӣ қувваи кашиш бошад, чӣ қувваи соиш бошад, чӣ қувваи ҷозиба бошад, ҳамаи қувваҳоро чӣ чен мекунад? Динамометр. Динамометр. Лекин асосан қувваи вазниро бо ин чен мекунем, яъне ки mg-ро. Дар давом гуфтем, ки қонуни сеюми Нютон ном дорад таъсир акси таъсир. Чӣ ном дорад? Таъсир акси таъсир. Нигоҳ кунед, қонуни сеюми Нютон, таъсир акси таъсир. Таъсир акси таъсир чист? Фарз кардем, ман Ба парта бо қувваи 500 ньютон таъсир мекунам ва парта низ ба ман бо қувваи 500 ньютон хоҳад таъсир кард. Чӣ хел? Мисол, ман партаро оста занам, дасти ман оста дард меёбад. Агар партаро сахт занам, дасти ман сахттар дард меёбад. Яъне ки чӣ қадаре ки ман ба парта сахт мезанам, ҳамон қадар дасти ман дард меёбад. Таъсир акси чӣ шуд? Таъсир. Нигоҳ кунед, акнун қонуни сеюми Ньютонро ман мегӯям. Қонуни сеюми Ньютон чист? Қувваҳое ки, қувваҳо, чанд қувва аст? Ду қувва. Қувваҳое ки бо он ду ҷисм, ҷисми якум ман, ҷисми дуюм парта, ду ҷисм ба якдигар таъсир мекунанд. Ду ҷисм ба якдигар чӣ кор мекунанд? Таъсир мекунанд. Нигоҳ кунед, 500 баробар аст ба 500, аммо минуса. Чаро минуса? Ҳозир мегӯям. Нигоҳ кунед, қувваҳое ки бо онҳо ду ҷисм ба якдигар таъсир мекунанд, аз рӯи ҳамон як хати рост равона буда, қиматҳои чӣ гуна доранд? Қиматҳои мутлақи баробар, вале минус барои он гузошта шудааст, ки самтҳои онҳо чи аст? Муқобил аст. Яъне ки таъсири ман ба поён, таъсири ба парта, таъсири парта куҷо аст? Ба боло равона аст. Яъне қувваҳое ки ду ҷисм ба якдигар таъсир мекунанд, аз рӯи ҳамон як хати рост равона буда, қиматҳои мутлақи баробар, вале чӣ доранд? Самтҳои муқобил доранд. Нигоҳ кунед, қувваҳое ки бо онҳо ду ҷисм ба якдигар таъсир мекунанд, аз рӯи ҳамон як хати рост равона буда, қиматҳои мутлақи баробар, вале самтҳои чӣ доранд? Муқобил доранд. Ин аст таъсир акси таъсир. Таъсири акси таъсир на танҳо қонуни физика, балки қонуни ҳаёт аст. Чӣ тарз? Мисол, агар кӯдакро пурсем, ки аз ҳама шахсияти дӯстдоштаи ту кӣ ба ҳисоб меравад, ҷавоб медиҳад: модарам. Чаро модар? Чунки модарам моро аз ҳама зиёд дӯст медорад. Таъсир аз он тараф шуд, мо чӣ кор кардем? Акси таъсир додем. Яъне ки чӣ қадаре ки мо як шахсиятро дӯст дорем, як чӣ қадаре ки таъсир кунем, ҳамон қадар чӣ мегирем? Акси таъсир мегирем. Ин қонуни чи аст? Зиндагӣ. Боз як мисоли дигар оварда шудааст, ки як писарбача дар даруни қайиқ ва як писарбачаи дигар аз тарафи соҳил якдигарро мекашанд. Қувваҳои онҳо баробар аст, вале самтҳои чӣ дорад? Муқобил дорад. Ва дар давом мо дорем принсипи нисбият. Чӣ дорем? Принсипи нисбият. Принсипи нисбият чист? Аввал, принсипи нисбият кӣ кашф кардааст? Принсипи нисбият ин принсипи Галилео Галилей мебошад. Принсипи ки? Галилео Галилей. Яъне принсипи нисбиятро Галилео Галилей кашф кардааст, ки номи дигараш ҳам аз ҳамин гирифта шудааст: принсипи Галилей ё принсипи классикӣ низ онро меноманд. Принсипи чӣ? Классикӣ. Принсипи нисбият аз тарафи Галилео Галилей кашф шудааст. Принсипи Галилей ё принсипи нисбият онро низ меноманд. Нигоҳ кунед, принсипи нисбият. Принсипи нисбият чист? Аввал, принсипи нисбият барои чист? Барои якхела мушоҳида кардани ҳодисаҳои гирду атроф. Яъне мо чӣ кор кунем, ки ҳодисаҳои гирду атрофро якхела мушоҳида кунем? Нигоҳ кунед, мегӯяд, ки ҳангоми шароити ибтидои якхела, яъне ки агар ду шахсият дар як ҷо бошанд, ҳамаи ҳодисаҳоро чӣ? Якхела мебинанд. Ҳамаи ҳодисаҳоро чӣ? Якхела мебинанд. Мисоли оддӣ, хушрӯ гӯш кунед. Ҳами ман дар даруни поезд рафта истода бошам, як мисол, як себ ё ягон ҷисмро партоям, дубора ба дасти ман бармегардад. Яъне ки ҷисм рафт ва дубора ба дасти ман чӣ кор кард? Омад. Дар назари ман хати рост рафт, хати рост омад. Одаме ки дар бари ман нишастааст, ӯ низ ҳамин хел мебинад: рост меравад, рост чӣ кор мекунад? Меояд. Аммо ду шахсе ки аз берун мушоҳида карда бошанд, мушоҳида карда истода бошанд, нигоҳ кунед, ду шахсе ки аз берун мушоҳида карда истода бошанд, чӣ хеле мебинанд? Ман ҷисмро аз ин ҷо партофтам, то он вақт поезд чӣ кор кард? Ҳаракат кард. Поезд ҳаракат кард ва ман аз ин ҷо чӣ кор кардам? Қапидам. Дар назари шахсҳои берун ин тарз тофт. Яъне ки ду шахсе ки барбабар нишаста буданд, ин тарз диданд ва ду шахсе ки аз берун нишаста буданд, ин тарз диданд. Яъне ки якхела дидани мо аз чӣ вобаста аст? Якхела дидани мо аз шароити ибтидоӣ якхела вобаста аст. Яъне ки бояд, барое ки мо якхела бинем, шароити ибтидоиамон бояд чӣ бошад? Якхела бошад ва мо метавонем, ки ҳамаи ҳодисаҳоро чӣ? Якхела бинем. Инам ҳамон мисол аст, аммо ин дар даруни поезд не, дар даруни чӣ? Қайиқ. Ва гуфтем, ки принсипи нисбиятро кашф кардааст Галилео Галилей. Кӣ кашф кардааст? Галилео Галилей. Биёед, кашфиётҳои Галилео Галилейро номбар кунем. Яъне ки мисли Исаак Нютон Галилео Галилей чӣ кашфиётҳо дорад? Кашфиётҳои Галилео Галилей. Галилео Галилей соли 1564 дар Италия таваллуд шудааст ва кадом кашфиётҳоро доро мебошад? Якум, кашфиёти Исаак Нютон. Нигоҳ кунед, кашфиётҳои Исаак Нютон. Якум, мо дар кинематика хондем. Дар кинематика гуфтем, ки афтиши озодро ба таври назариявӣ кашф кард ки? Галилео Галилей, назарияи афтиши озод. Дуюм кашфиёт, ҳамин рӯз хондем, пеш ҳамин аввали дарса гуфтем, ки Инерсияро, чиро? Инерсияро. Инерсияро ки кашф карда буд ба таври назариявӣ? Гуфта буд, ки Галилео Галилей. Яъне дуюм кашфиёт ин чи? Назарияи инерсия. Сеюм гуфтем, ки ҳозир гузаштем. Чӣ буд? Принсипи нисбият. Принсипи нисбиятро низ кӣ кашф кардааст? Галилео Галилей. Ва ғайр аз ин, Галилео Галилей ами ҳамаи сайёраҳо қариб дар худ ҳамсафар доранд. Бо худ чӣ доранд? Ҳамсафар доранд. Мисол, Замин ҳамсафараш кӣ ба ҳисоб меравад? Моҳтоб. Ҳамсафар гуфта киро дар назар доранд? Ҳамон сайёрачае, ки дар гирди ҳамсафаре, ки дар гирди сайёра чӣ кор мекунад? Давр мезанад. Дар гирди Замин давр мезанад чӣ? Моҳтоб. Ва ҳамин хел дар гирди Муштариро низ давр мезанад, ҳамсафар дорад Муштарӣ. Ҳамсафари Муштарӣ чӣ ном дорад? Ҳамсафари Муштарӣ ном дорад Ио. Ио, ки ҳаминро аввалин маротиба кӣ дидааст, кӣ мушоҳида кардааст? Галилео Галилей. Ва дар давом ӯ аввалин маротиба раққосаки математикиро барои чен кардани вақт истифода бурд. Раққосаки математикӣ гуфта ин хеле як ҷисме, ки хеле шакл дорад. Вақте ки як тӯпчаи онро мезанем, тӯпчаҳо чӣ кор кардан мегиранд? Ҳаракат кардан мегиранд. Ҳамин асбоб чӣ ном дорад? Раққосаки математикӣ. Ба воситаи ҳамин чиро чен кард? Ба воситаи ҳамин чен кард вақтро. Ва ғайр аз ин ду кашфиёти дигар дорад. Кадом кашфиёт? Якум, доғҳои офтоб ва дуюм, кӯҳҳои моҳ. Яъне ки ба воситаи телескоп ӯ тавонист бинад доғҳои офтобро ва кӯҳҳои моҳро. Ду чизро: доғҳои офтоб ва чӣ? Кӯҳҳои моҳ. Ва бо ҳамин дарси аввалини мо чӣ ба анҷом расид. Ташаккур ба диққататон.